дар муассисаи давлатии боғи миллии ваҳдат чиниши зардолу аз 26 май оғоз гардида дар ин ҷо дар майдони зиёда аз 353 гектар зардолузор мавҷуд аст. Зардолуҳо нисбати соли гузашта сифати баланд дошта барои содирот омода аст. то ин дам дар зардолузори мазкур зиёда аз 20 тонна зардолуро ғуничин карданд. имрӯз низ гурӯҳи кормандон аз субҳи барвақт чиниши зардолуро оғоз карданд. барои сари вақт ба даст гирифтани ҳосил 76 нафар кормандони доимӣ ва 60 нафар кормандони мавсимӣ ҷалб шудаанд. баъди ғунучин кардан бозорҳои шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд бо меваҷоти тару тоза таъмин карда мешавад. дар боғи мазкур барои зиёд намудани навъҳои зардолу боғбонҳо фаъолият намуда толи чанд соли охир натиҷаҳои судманд ба даст оварданд. дар майдони боғи мазкур нави мирсанҷалӣ, бобоӣ, арзанаи калон, рухи ҷавонӣ ва дерпазак парвариш карда мешавад. ин зардолу нави дерпазаки шалах, армянский шалах, муҳлати пухта расидан охири май, ҳозир дар марҳилаи пухтарасӣ қарор дорад. ин навъҳо навъҳои содиротшаванда мебошад ва дар рӯзҳои наздик ғунучин карда ба ҳар гӯшаи канори ва ҷумҳуриямон содирот карда мешавад. дарахти зардолу агар нигоҳбӯйни лозимиро бинад то 25-30 сол ҳосил медиҳад. сифати ҳосил низ аз эмин доштани касалиҳои дарахтон дар вақти боришот вобастагӣ дорад. соли дуввум аст ки боришоти пай дар пай ба ҳосили чанде аз дарахтон таъсири манфӣ расонд. имсол деҳқонон барои беталаф ба даст овардани ҳосил аз усулҳои махсус истифода бурданд. дар натиҷа зардолу бедоғ ва хушсифат парвариш карда шуд. дар боғу тогзорҳои муассиса асосан коркарди кимиёвӣ дар давраи зимистон ва аввали баҳор гузаронда мешавад. коркарди кимиёвӣ рӯзона ҳангоми паст будани ҳарорати ҳаво гузаронда мешавад. дар муассисаи давлатии боғи миллии ваҳдат кишоварзон аз усулҳои гуногун истифода мекунанд. аз ҷумла дарахти мазкур ба таври дурага парвариш шудааст. дарахти зардолу ва олуро дурага карданд ки ҳосилаш ҳам хусусиятҳои зардолу ва шафтолуро дорад. бо ин восита низ ҳосили босифат гирифта дар оянда зиёд кардани шумораи меваи мазкур дар нақша аст. дар муассиса мо якчанд намуди дарахтро парвариш мекунем. аз он ҷумла дарахте ки ғайриоддӣ зардолуи сиёҳ, ин бо дурагаи сиёҳолу карда шудааст. бо тавсияи олимон дар муассиса ҳамагӣ 5 беғ парвариш карда истодем. ин зардолу ба ҳар гуна касалӣ тобовар шаклан ба зардолу монанд буда бӯи олу дорад. масоҳати умумии боғи миллӣ 631 гектарро ташкил мекунад. аз он 510 гектараш боғу токзор мебошад. меваҳои ғуничин шуда ҳам содиротшаванда асту ҳам бозорҳои шаҳру ноҳияҳои вилояти суғдро таъмин месозад. гузориши Гулҳаё Камолзода ва Наим Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.